футболбози тоҷик эҳсони панҷшанбе ки дар дастаи навбаҳори ӯзбекистон ҳунарнамоӣ мекунад, аввалин голи худро дар суперлигаи ин кишвар ба ҳадаф расонид. Голизадаи эҳсон аввалин ғалабаи дастаашро дар мавсими ҷории мусобиқот таъмин сохт. голи нимҳимоятгари дастаи мунтахаби тоҷикистон эҳсони панҷшанбе ба дастаи навбаҳор ғалаба овард. Дар даври дуюми суперлигаи ӯзбекистон бошгоҳи навбаҳор бар локомотиви Тошкан бо ҳисоби 2-1 пирӯз гардид. Футболбози тоҷик дар дақиқаи 63-юми вохӯрӣ аз курсии бозигарони захиравӣ ба майдон баромада пас аз 12 дақиқа гол зад. ин голи нахустини эҳсон барои тими навбаҳор ба ҳисоб меравад. Бояд гуфт ки бинобар зиёд шудани кортҳои зар эҳсони панҷшанбе наметавонад дар ҳайати мунтахаби тоҷикистон дар бозии навбатии интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 муқобили мунтахаби муғулистон ки 25 март дар душанбе доир мешавад ба майдон барояд. Takroran ko'rishingiz mumkin. Sog'jonov va yo'q. Stoyanovich. Johir Harchand baland va jon jahdi bilan cho'zilmasin. Imkoniyatini qila olmadi. Serbiyalik hujumchining zaxiradan maydonga tushishi va zaxiradan maydonga tushgan futbolchiga to'pni yetkazib berishi zaxiradan tushgan futbolchilar tomonidan uyushtirilgan hujumni gol bilan yakunlangan holati.